дар ноҳияи вахши вилояти хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. майдони парчами давлатӣ 70-100 заминро ташкил намуда, дар ҳудуди он гулҳои ҳархелаи мавсимӣ шинонида шудааст. гузориши хабарнигорони мо. 23 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шафати бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш бахшида ба ҷашни сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ аз тарафи соҳибкори ватандӯсти ноҳия ҳусейн Ашуров бунёд гардида, баландияш бо назардошти минбар 52 метрро ташкил медиҳад. паҳнои матои парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 7 ва дарозиаш 14 метрро дар бар гирифта, корҳои сохтумонӣ дар сутунпояи он аз ҷониби коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди спецтехника дар муддати қариб 1 сол бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. майдони парчами давлатӣ 70-100 заминро ташкил намуда, дар ҳудуди он гулҳои ҳархелаи мавсимӣ шинонида шудааст. ҳамзамон дар ду тарафи сутунпояи парчам ду фаввораи чоркунҷашакл бунёд ва бо чарвғакҳои равшанидиҳанда оро дода шудааст, ки барои сайругашти сокинону меҳмонони ноҳияи вахш бисёр мувофиқ мебошад. ҳудуди он бо гулу бутаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз зебу зиннат ёфта, ҳамзамон 7 нишастгоҳ насб гардидааст. мо ҷавонони ноҳияи вахш шод аз он ҳастем, ки бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чунин иншоотҳои наву зебо эҳё гардидааст ва яке аз ин иншоотҳои нав парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи вахш мебошад. дар гузашта чунин майдони зебо бо гулҳои зебо дар ноҳияи мо вуҷуд надошт ва мо ҷавонони ин ноҳия шод аз он ҳастем, ки дар ноҳияи мо чунин майдони зебо эҳё гардидааст ва мо ваъда медиҳем, ки дар оянда ба кишвари осоиштаву зебоямон содиқона хизмат расонем.
15 عدد چراغک равшанидиҳандаи насб гардида шабонгоҳ ҳусни атрофро назаррабо мегардонад ва сайругашти бемамнуияти сокинону меҳмононро таъмин месозад. қобили қайд аст ки парчам ва майдони назди он ба таври зебо сохта шудааст ва он солҳои дароз ба мардум хизмат мерасонад. қомат афрохтани парчами давлатӣ дар ноҳияи вахш таҷассумгари ваҳдату ягонагӣ, нангу номуси ватандорӣ, нишон аз эҳтироми баланди сокинон нисбат ба муқаддасоти давлатӣ, арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии ватан мебошад.